як чӣ пайдо мешавад ва аз дил мебарояд. ва чун ба ваъда вафо карданд. саломат бошед. ҳар як сухани шумо аз дил мегузарад ва аз дил бояд сароида шавад. мисраи ҳадияи аз шумо аст, оҳанге аз Зоиршо барои шумо. ҳар сурудро писанд дорам падару модарони мо. танҳо суруд сароидан ин вазифаи мо нест. фарзанди азизам Зоиршо, ман барои ту арзи сипос мекунам. суруди ту сабаб гардид, суруди ту боис гардид ки дар хонаи мо гӯем боз як муҳаббати дигаре аз нав бедор шудааст. на танҳо барои ман маблағдор шавам, бой шавам ё ки маро мардум эҳтиром кунанд, шиносанд бардоранд. бояд дар дил гуфтан даркор ки бояд аз худ як нишон бояд ё худ суруди маро тариқи радио телевизионҳо намоиш додам ба ҳама гум. Он кифоя аст. баъзе шеърҳое ҳаст ки мисли алоб аст. алобе ки як аланга мегирад боз хомӯш мешавад. набояд ин гуна бошад. нигаронӣ аз ҷавононе ки имрӯз қадам ба саҳнау санъат мегузоранд, аз он мекунанд. бештар ки айбе дорад. чаро вазифаи ман ҳамин аст. вақте ки шумо ин соҳаро интихоб намедед, бояд ба ҳар як шароитош, ба ҳар як талаботаш бояд шумо ҷавобгӯ бошед. ва яке аз устодон омаданд гуфтанд: хуб Зоиршо, роҳ афтода нашав, ман туро ба мақсад мерасонам. баъзе сарояндаҳои имрӯз болонишин ҳастанд ва рости ин чизҳоро баъзе аз худ мегузаранд ва устодон мегӯянд ки роҳафтода нашав. падари меҳрубон дар воқеъ мумкин ки ғайриимкон бошад. устод сухан мекунаду меранҷад аз устод. дар воқеъ шогирди вафодор аст ё на? вақте ки ранҷидам, вақте ки дар дигар шаҳр рафтам, ҳамон чиз дар сари ман омад. баъд гуфтам ки устод барои ман гуфта буданд, лекин ман ҳамин корро намекардам. ман бисёртар ба қарсаки мухлисон бисёр орзу дорам, шавқ дорам. то чӣ андоза сарояндаро зарур аст ки бояд асбоби навозиши миллӣ сару кор дошта бошад. вақте оҳангро худат эҷод мекунӣ, худат месарӣ, вай дигар чиз аст. ва вақте ки навохта месароӣ, вай дигар дунё аст. пас ситора будан чист ба андешаи шумо? худро ситора мешуморед? не, на, оли ситораам нестам ва чӣ гӯям, мехоҳам ки на ситора бошам, ҳамчун як чӣ гӯям, як дар назди халқ як ҳамчун сароянда.